салом. Хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи душанбе 17 ноябр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Вазорати умури дохилаи Тоҷикистон хисороти расида бар асари сӯхтори шаби 15 ва 16 ноябр дар қисмате аз бозори панҷшанбеи шаҳри Хуҷандро наздики 1 миллион сомонӣ ҳисоб кардааст. ба гуфтаи шоҳидон сӯхтор шабонгоҳ дар як ошхонаи сарзада қисматҳои дигари бозорро ба коми худ кашид. Сабаби сӯхтор алангаи оташе вақти ихроҷи гази моеъ гуфта шудааст. Чи габз доскишоне мана истодим моя қавлака досен истон ма ҳичи намедонем. Истодим нигоҳ какани чо мекунам. Даромада дидед аҳволи не даромадagi не ман чунки ашурои ки ман мазамно байнсанда будам ман ҳозир акундам. барои чӣ намемонанд даромада? Намедонем. Мана пеша сахкари гифтаги мана мен ҷиака ҳозир донидага мана мен дӯкончаҳо нашуданаш дар кор буд. Барои ки пажарни даромдан ба ҳазор инҷи акун васия кадан инҷи намша якта мошин ба зӯр мегузашт ҳаме қада вақт. даже метонис ҳаққаш буд пажарники ки ҳамина вайрон кад даромда ҳамунҷи спасать кадан ба. ходи сета магазини калон месезаду пажарник якташ успед намукунани то вайкарам шаҳрдории Хуҷанд як комиссиони вижаро барои омӯзиши сабабҳои сӯхтор дар бозори панҷшанбе таъсис дод. дар нахустин изҳороти расмии вазорати умури хориҷаи Яман ҳодисаи ба гарав афтодани ходими тибби тоҷикистонии Гулрухсор Рофиева маҳкум шудааст. ахиран мақомоти вазорати умури дохилаи Яман гуфтанд ки маҳалли нигаҳдошти ҳам шираи тоҷик ва ҳам ҳуввияти одамрабоҳоро муайян карданд. амалиёти наҷоти Гулрухсор Рофиева ҷараён дорад. хабари рабуда шудани Гулрухсор Рофиева ҳамшираи шафқати тоҷик мавриди интиқоди шадиди аъзои ҷомеа ва фаъолони ҳуқуқи занон дар Яман шуд. дар як гирдиҳамои зани ямание бо шиори ҳамаи мо Гулрухсор ҳастем, нест бод занрабоӣ раҳпаймоӣ карданд. ҳафтаи гузашта ҳам дар Яман гирдиҳамоӣ бо талаби озод шудани ҳамшираи тоҷик барпо шуд. мақомоти полиси Қундуз мегӯянд марди тоҷикистоние ки дар узвияти шабакаи террористии Ал-Қоида муттаҳам мешавад, як сокини ноҳияи Рӯдакӣ мебошад. рӯзи душанбе мақомот гуфтанд марде ки бо сару либоси занона боздошт шуд, Иқбол ном дошта бо ду узви дигари Ал-Қоида ки чечену ӯзбактабор буданд, мехост барои табобати пояш ба Покистон фирор кунад. дар ин бора генерал Мустафоқон раиси полиси вилояти Қундузи Афғонистон дар мусоҳибае ба радиои Озодӣ хабар дод. خودش اعتراف کردن که نه ما برای وزیرستان رفته بودم ما کورس‌های تحقیق‌کارانه را در وزیرستان آموختم مرا افغانستان آوردن در فعالیت تحقیق‌کارانه در افغانستان هم اشتراک داشتم و در گروپ‌ها بودم علیه خارجیات جهاد میکردم دیگه این اعتراف خودش موجود است. генерал Мустафохон хабарҳои аввалияро дар ин бора ки гӯё ҳар 3 нафар боздоштшудагон шаҳрвандони Тоҷикистон ҳастанд рад кард. зӯҳри 17 ноябр дар маркази Исмоилияи шаҳри Душанбе ҳафтаи таҳсили байналмилалӣ дар Тоҷикистон бо баргузории намоишгоҳи муассисаҳои таълимии кишварҳои хориҷӣ ифтитоҳ шуд. Дуглас Ҷонсон масъули робита бо ҷомеаи сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон дар суҳбат бо радиои Озодӣ ҳадаф аз ин иқдомро муаррифӣ ва ошноии хоҳишмандони таҳсил дар хориҷ ба хусус донишгоҳҳои амрикоӣ унвон кард. дар ҷараёни ҳафтаи таҳсили байналмилалӣ ба ҷавонон дар бораи барномаҳои таълимии донишгоҳи хориҷӣ ва шароити таҳсил маълумот пешниҳод мешавад. тибқи омори расмӣ беш аз 4000 ҷавони тоҷик дар донишгоҳи амрико таҳсил мекунанд. ва барои дарёфти ахбору видеои бештар ба сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳамзамимаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.